форуми байналмилалии фарҳангиву маърифатии кӯдакони иттиҳод ҳамасола наврасону ҷавонони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро ба ҳам меорад. Ин форум яке аз муҳимтарин чорабинии сатҳи байналмилалие мебошад, ки ҳамдигарфаҳмӣ ва таҳкими дӯстӣ байни наврасону ҷавонони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро ба вуҷуд меорад. ҳадафи асосии форум рушди муносибатҳои дӯстона байни ҷавонон, тарбияи ҳисси эҳтиром ба фарҳанг ва анъанаҳои миллатҳои гуногун, инчунин фароҳам овардани шароит барои ошкор намудани истеъдод ва қобилиятҳои ҷавонони кишварҳо мебошад. дар доираи форум иштирокчиён дар чорабиниҳои омоданамудаи ҳайати Тоҷикистон, ки дар муассисаи давлатии қасри фарҳанги арбоби ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баргузор гардид, иштирок намуда нахуст аз ҳуҷраҳои таърихии қасри арбоб боздид намуданд. масъулин ба меҳмонон иттилоъ доданд, ки ин макони муҳими таърихӣ яке аз рамзҳои давлатдорӣ ва фарҳангии миллати тоҷик маҳсуб меёбад. зеро маҳз таърихи навини давлатдории тоҷикон аз ин макон сарчашма мегирад. зимни боздид иштирокчиён бо таърихи таъсиси қаср, нақши он дар ҳаёти сиёсӣ ва фарҳангии кишвар ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон шинос шуданд. Этот форум помогает нашим народам, такие как Беларусь, Россия, все страны, которые находятся в Содружестве независимых государств, воссоединиться и просто узнать что-то новое, что-то интересное о своих городах, о своих странах, о своей культуре и то, чем мы занимаемся в повседневной жизни. Для меня, конечно же, помогает. Я хочу найти новых друзей через этот форум. Также, может, в дальнейшем я буду с кем-то более лучше дружить и, конечно же, общаться. Мы представляем Республику Кыргызстан. И, во-первых, мы хотим сказать, насколько поразил наш этот дворец, насколько все детально, насколько потолки, они все красивые, все узоры, вся их культура. То, что нам рассказали, показали, нас это все поразило. Мы были удивлены, насколько красиво все это. Программа была очень такая, что мы узнали многое о них, и они также уделили внимание нашей Кыргызской республике. пас аз тамошои мавзеъҳои таърихии қасри арбоб, ҳайати нӯҳ кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил дар маросими расмӣ оғози 11-умин форуми байналмилалию фарҳангии маърифати кӯдакони иттиҳод иштирок намуданд. ҳамзамон дар чорабинӣ намояндагони давлатҳои иштирокчӣ ва масъулин иштироку суханронӣ карданд. дар маросими ифтитоҳи форум паёми видеои раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва дигар роҳбарони парлумонҳои кишварҳои иттиҳод пешниҳоди аҳли толор гардонида шуд. дар онҳо аҳамияти таҳкими дӯстӣ, ҳамкорӣ ва муколамаи байни ҷавонони кишварҳои иттиҳод махсус таъкид гардид. ҳамчунин гуфта шуд, ки эътимод ва ягонагӣ аз муҳимтарин арзишҳои ҷомеаи муосир ба ҳисоб рафта, маҳз ҷавонон бояд ҳомилони ин арзишҳо бошанд. қайд гардид, ки форуми мазкур барои наврасон имконият фароҳам меорад то сифатҳои роҳбарӣ, эҷодкорӣ, фаъолнокии шаҳрвандӣ ва масъулияти иҷтимоӣ худро тақвият бахшанд. ҳамзамон аз иштирокчиён даъват ба амал оварда шуд, ки таърихи муштарак, фарҳанг ва анъанаҳои халқҳои кишварҳои иттиҳодро ҳифз намуда барои таҳкими дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ саҳмгузор бошанд. баромадкунандагон зикр доштанд, ки дастгирии ҷавонон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди онҳо яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоӣ ҳар як давлат ба ҳисоб меравад. маҳз ҷавонон симои ояндаи давлатҳоро муайян намуда, иштироки фаъоли онҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ, илмӣ ва фарҳангӣ барои пешрафти ҷомеа аҳамияти бузург дорад. нақши форум дар муттаҳид намудани наврасони кишварҳои иттиҳод баландарзёбӣ гардид. инчунин зикр гардид, ки дар шароити ҷаҳони муосир ҳифзи арзишҳои инсонӣ, эҳтиром ба гуногунрангии фарҳангӣ ва рушди муколамаи байни фарҳангӣ аз масъалаҳои муҳим ба шумор меравад. ҳамчунин гуфта шуд, ки форуми байналмилалии фарҳангиву маърифатии кӯдакони иттиҳод танҳо як чорабинии таълимӣ набуда, он мактаби воқеии дӯстӣ, ҳамкорӣ ва тарбияи шаҳрвандии ҷавонон мебошад. пас аз ҷанбаси маросими расмӣ, барномаи фарҳангӣ иборат аз сурудҳои ватандӯстона пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд. ҳамзамон аз ҷониби ҷавонон бо нӯ забон суруд ва рақсҳои зебои ҷолиб пешниҳод гардид, ки писанди аҳли толор шуд. Сегодня мы проводили экскурсию во дворе. Это историческое место Республики Таджикистан, и мы впечатлены этой местностью. После этого нам устроили очень красивый концерт наших друзей из Таджикистана. Это был незабываемый концерт во всей делегации.
впечатления очень хорошие. Таджики выступили очень красиво, чтя все традиции всех народов братских. Мне понравилось здание, в котором проводилось это выступление. Они сохранили культурную ценность всех народов, что очень важно. Также я хотела бы сказать, что дружесть между делегациями также на высоком уровне. Все друг с другом общаются и готовы поддерживать международные связи. Мне очень понравилось то, как они станцевали, то, как они сделали про нас, про нашу страну, Кыргызстан. Мне очень понравилось, как здесь все расположено, как здесь все красиво и, в общем, как здесь много чего есть. Здесь очень, как сказать, дружелюбные люди и очень красиво, очень уютно и много растений, и это можно, как сказать, то, что это классно. ба таъкиди иштирокчиёни форум чунин чорабиниҳо барои таҳкими дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ байни халқҳои кишварҳои иттиҳод нақши муҳим мебозад. маҳз тавассути муошират ва ҳамкорӣ ҷавонон метавонанд якдигарро беҳтар дарк намуда арзишҳои сулҳ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамзистии осоиштаро тарғиб намоянд. форуми байналмилалии фарҳангию маърифатии кӯдакони иттиҳод бори дигар собит месозад ки насли ҷавон қувваи пешбарандаи ҷомеа маҳсуб ёфта, сармоягузорӣ ба рушди онҳо сармоягузорӣ ба ояндаи давлатҳо мебошад. форум рамзи дӯстӣ, ваҳдат ва ҳамгироии ҷавонони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил маҳсуб меёбад.